ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. Имрӯз мо сафар дорем ба ватан, Тоҷикистон мерем. Эмта сумкаҳома тiyyor кардем, клёнка печондем, хонада буд. Баъд мобайношон скотчи зард барои вай кардем ки аэропорта ёфтанаш осонтар шавада. баъзе вақт ина клёнка печондагиет га намешноси сумкаота, баъд скотчи зардш кардем ки тез шинохта шавад, бигирем шуна. Баъди сумкао чамадона хостум бе клёнка абзор кунем шумора. Вақт нашид инта клёнкашон печондем. Иномта комплект сетта гирифтем. Дарун ба дарун будан ай Люблино 9000 айта да Азону Вайберс ки аста донаш 5-6 000. Тамо комплект ай оптум бо шиноси шавҳарам ки буд 9000 дод комплект. Свеч сиёя айта качестваш хушруа. Тари бақуватан намихел. Мо дар роҳи сафед дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Дӯстони азиз, фикрҳои худтона дар комментария нависен. Ватан ки рафтем, насиб иншоаллоҳ интернет кручатки кардем бинем связосоз боша. Мумкин бо ягон видео ай ватан сиёмка карда партоем. дӯстони азиз, дар наздикии мо тоҷико магазино кардагиан, магазини калони хушрӯ. Ина пакеташон номи магазиншон агар шава вале камо коғаз реклама шуд дар қараи видео мемонам. Навду ҳафта шуда гӯште мо барои Тоҷикистон рафтану камтар либоса харидагим. Нарх навош дигар магазино ина бозори Ташкасай хеле арзонтарай. ҷоз мо камтар харидагим 7200 шид. Намша майкачо 399 рубл. Качествашам хушрӯ. Ягон кас наздик бошам тарафи метро вай ветеранов Ленинский проспект мекунам ки раваи магазин дар метро Ленинский наздиктарай. Не бачаи калонинда гирифтаги майка ишам 399 рубл. Арзон. Ина шортика майка. Шортика майка якҷоя 599 рубл. Гем ки 600 сом. Қати шортикша. Ина сиёҳам шортик шатия. Хети майка шадови. Олса инамҷа қати шортикошон ина майка. Шортик қати майка ба бачаи майда ҳакима. 549 рубл. Ҷо майка отдельные. Майкошу 349. Арзон и шорт майка қати. Майка шина. И майка 249 рубли. 1 рубл кам 550. Иш 549 майка. Майка холия. Якта шалвар гирифтам. Хай хуиш намекунам. Просто нархша нишон медиҳем. 599 рубл. ҳамин картоҳои занонае ки чиқадаки худо монда кушод остин дар роз ҳам хеле чизо беҳад бисёр дар ҳамин магазин карем ки наздик бошам метавонам ки рава. Ни зарядна гирифтам 349 рубл. Бесимаш. баъд ин такетиша гирифтам ба бачаи майдакима 499 рубл. ин шлопкои резини 299 рубл. до бачаома барои Тоҷикистон рафтаншон. дар Тоҷикистон мепӯшанд да айсак ягон обфит гах мепӯшонем шу дар уҷа. айс красотки кунем барои гаштан дар Тоҷикистон. Ты упадешь. Салом дӯстони азиз, ҷавони ҷавонаи Тоҷикистон. Мо инҷа меҳмонӣ рафтесем. Тарафи 9 километр Хокали мегӯянд, ҳамон тараф рафтесем. хонаи як дугонама очаш ҷаҳнон кардам. дугонам худаш дар Санкт Петербурга очаш вай кард, моро ҷаҳ кардак. қати хонангиёмо рафтем, ҳама хел меҳмондорӣ карданд. хела одамои хоксор, одамои нағз. И дугонам худаш як канал дошт, ва истифода набурд. Нагадеди мамочка алҳамдулиллоҳ номи каналаш. Я чанд қа видео ки партов баҳс кард, дига влог накарданд. дӯстони азиз, имрӯз мо хонаи зани хевар меҳмонӣ омадем. якум бора ман бисёртар дар ғарибӣ ки ҳастам, зани хеварам баъд тӯи шидагӣ
ای پیش بیم ناو دیدم ناو آمده مهمونی خدا کن اینجا خانده دستیم تر نکنه که خونه میره موزی Нет! Я только каплики, мам. Хорошо, стал водой. Там туда. Если да. Не хочу. Можно контролировать? Зуна, дамик ховазати. احمد جون